Салом алейкум, ҳамдиёрони азиз. Имрӯз 28 июли соли 2025 қарор додем дар ҳавлии ман, шаҳри Душанбе, маҳаллаи Испечак. Имрӯз ба хонаи ман меҳмонҳо омаданд ва сабад оварданд. Гуфтанд, ки ба мо эксклюзивный, яъне ки ангурҳои нестанд дар Тоҷикистон карда теҳам, хел хонаи арӯс хосгорӣ мераванд ва мо сабадҳояшонро мана хел оро додем. Фикр мекунам, ки ин ангурҳое ки мо равад ва духтар бинад, очаи духтар бинад, ҳатман розӣ мешавад, духтарашро ҳатман медиҳад ба домод. Ва мо дар ин ҷо ангурҳо мондем, ангурҳои ана Аватар, Хелоин, Шоҳонаи номдор, Алвика, Велес. Мана ина бинед, Алвикаро бинед, чӣ хел ангури зур аст. Ина бинед, қадди қанд ширин шудааст. Калониашро бинед, як Алвика дута Шоҳона мебурояд. Мана дар пеш Шоҳона мемонам, бинед, калони инро бинед, калони Шоҳонаро бинед. Вақте дар бозор Шоҳонаро бинед, дониста монед, ки ҳам хона мехаред ва ҳамин дута ҳавай мебурояд, якта Шоҳона, якта Алвика. Казанова ёфтем, мана ангури нав буромадагӣ, Казанова. Хай, кишмиши сиёҳи маҳаллӣ, мана қанбори ширини бомазза. Хулоси гап, ҳамин сабадҳоро мо таҳти бренди «Ангур ва боғ» тах карда мондем, зебо карда мондем. Худо хоҳад, ин имрӯз ангури мо меҳмонӣ меравад хонаи арӯс ва нӯши ҷонашон шавад ва ин ангуракҳое ки хелоинҳо нӯши ҷонашон шавад. Аз ин ангурҳое ки мебинед, мо қариб аз ҳамаш, беғарз аз Шоҳона, дигар қариб аз ҳамаш ниҳолҳояшонро дорем. Моҳи декабр метавонед муроҷиат кунед, аз мо харидорӣ кунед. Мо орзу ҳавас дорем, ки ягон ҷоро, ягон аренда гирем дар солҳои наздик, ягон мағозаро, боғи худамро чойлоб кунам, об бурорам, чойлоб кунам ва ангурҳои ана хел ширини ширини ба дараҷаи олиро бурораму ана хел хизмат кунем ба халқу ба нархи арзон, ба нархи бозори Меҳргон не, ба нархи Гипрозем оварда дар мағозаи худамон дар фурӯш монему омада халқ гирифта нӯши ҷон кунанд, харидорӣ карда нӯши ҷон кунанд. Худо хоҳад, ба ин орзу ҳавас мерасем, чунки гуфтаанд: «Зиндагӣ беорзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд». Ҳамин хел орзуҳои ширин дорем, ки дар боғ об бурорем, чойлоб созем, ангурҳои беҳтаринро ман кунам ва дар мағозаи худи ман таҳти бренди тамғаи «Ангур ва боғ» ба фурӯш барорам, то ин ки шумо омада ангурҳои бениҳоят бениҳоят ширинро аз мо харидорӣ кунед. Беғарз ин ангурҳо, ҳоли бо ангурҳо ҳаст нопухта. Ҳозир ҳар якта нав кардем бо кишмишҳои сафед, ки баъд ман нишон медиҳам, ҳайрон мешед. Вай аз Шоҳона ду маротиба калон кишмиш бедона сафед. Хай, худо хоҳад, соғ саломат бошем, ҳамаш тинҷ мешавад. Ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед, Худо нигаҳдони шумо бошад. Агар ҳамин навори ман маъқул бошад, ягон лайк монед, поделиться кунед, як рафиқатонро гӯед ба гурӯҳи мо подписаться шаванд. Худатон подписаться набошед, подписаться шавед, яъне обуна шавед. Худо нигаҳбони ҳар як шумо бошад.